агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон аз анҷоми тафтиши пешакӣ ва ба додгоҳ ирсол шудани парвандаи ҷиноятии раиси ҷамоати деҳоти Россияи Нояи Рӯдакӣ Носирзода ва муҳандис заминсози амин ҷамоат Шомаҳмадов хабар дод. Носирзода ва Шомаҳмадов ба фурӯши ғайриқонунии замин бо суистифода аз ваколати мансабӣ ва сохтакории ҳуҷҷатҳо айбдор мешаванд. бино ба гузориши маркази матбуоти агентии мубориза бо коррупсия, Носирзода дар вазифаи раиси ҷамоати деҳоти Россияи Нояи Рӯдакӣ кор карда, бо маслиҳати пешакӣ бо муҳандис заминсози амин ҷамоат Шомаҳмадов бо роҳи сохтакории ҳуҷҷатҳо як миқдор қитъаи замини ба гурӯҳи заминҳои таъиноти кишоварзии мансуббударо воқеъ дар суруғаи Нояи Рӯдакӣ ҷамоати деҳоти Қуштепа ба Шарванд Сангов ғайриқонунӣ додаанд. ба раиси ҳамакнун собиқ ва муҳандиси заминсоз акнун барои ғайриқонунӣ додани қитъаи замин бо суистифода аз мансаб ҷарима ба андозаи аз 912 то 1460 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 5 то 8 сол, бо маҳрум кардан аз ҳуқуқи ишғоли мансабҳои муайян ё машғул шудан ба фаъолияти муайян ба муддати 5 сол таҳдид мекунад. бар асоси қисми дуюми моддаи 340 ба Носирзода барои сохтакории ҳуҷҷатҳо ҷарима ба андозаи аз 365 то 912 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан аз озодӣ ба муддати аз 2 то 5 сол таҳдид мекунад. ҷамоати Россия дар канорҳои ҷануби шаҳри Душанбе ҷойгир шуда, дар замони шӯравӣ дар ин ҷо асосан муҳоҷирон аз водии Фарғона зиндагӣ мекарданд. ин мавзеъ ҳамчунин бо чойхонаву тарабхонаҳои пурмуштарияш маъруф аст. солҳои охир бо афзоиши аҳолии Душанбе ва камчин шудани замини сохтмон дар пойтахт, шумораи онҳое ки дар канори шаҳр мехоҳанд барои худ хонаву дар бисозанд хеле афзоиш ёфт. яке аз минтақаҳое ки ба далели афзоиши талаботи нархи заминаш ба осмон хест, қаламрави амин собиқ колхози Россия буд. طبق قانون اساسی تاجیکستان زمین در این کشور مالکیت استثنایی دولت به شمار می رود و فروش آن قطعاً منع است، ولی با این وجود فروش قطعه زمین برای ساختمان منزل‌های استقامتی و یا برای فعالیت‌های تجارتی یکی از عرصه‌های از همه فساد زده در تاجیکستان به شمار می رود. تقریباً هر ماه مقامات این کشور درباره بازداشت چندین منصبدار با اتهام زمین فروشی خبر می‌دهند. بلندپایه‌ترین منصبداری که با چنین جرم محکوم به زندان شد، شهردار سابق کولاب بهرام عنایت‌زاده بود که ماه ایون سال 2020 دستگیر گردید و ماه نوامبر به 12 سال زندان محکوم شد.